маҳфили навбатӣ меҳмонсарои маҷаллаи Паёми Суғд бо иштироки адибони шинохта, журналистон ва кормандони он доир гардид. Меҳмони маҷаллаи мазкур журналисти идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд Тоҳир Искандарзода буд. Нахуст назди ҳозирин сармуҳаррир маҷалла сухан намуда афзуд, ки ин гуна маҳфил имкон фароҳам овардааст, то аз ҳаёт ва фаъолияти нафарони шинохта, адибони варзида ва намояндагони дигар касбу кори гуногун барои хонандагон маълумоти бештар дода шавад. Зимнан ба меҳмони маҷалла 2 китоб тақдим карда шуд. Ҳамзамон дигар иштирокдорон барои аз наздик шинос шудан бо роҳномаи касбии меҳмони маҷалла суолҳои гуногун пешниҳод намуданд. ҷолиби диққати ҳозирин суолҳои касбӣ аз қабили мавқеи телевизион дар замони рушди технология ва шабакаи ҷаҳонии интернет, дигар самти фаъолияти номбурда, ки ба ғайр аз журналист будан ҳамчунин маводи адабӣ низ менависад, ба ҳисоб рафт. ҳайати эҷодии маҷалла аз вохӯрӣ бо журналисти шинохта аз кору пайкори ӯ маълумоти бештар гирифта иброз доштанд, ки дар шумораи навбатӣ дар бораи ӯ барои мухлисонаш маводи ҷолиб пешниҳод менамояд. امروز در محفل مهمانسرای ما استاد طاهر اسکندرزاده هستند. ایشان در حقیقت هم ارزنده به این مدالی شایسته که امروز با افتخار به سر سینه‌شان کردند. طاهر اسکندرزاده توانستند هم در ساحه حقوق، هم در ساحه کشاورزی، هم در ساحه‌های صنعت، حتی ادبیات برنامه‌های الهیده خود را داشته باشند. адиби варзида Абдуҷаббори Суруш гуфт, ки маҳфил як ҳамоиши ҷолибест, ки барои хонанда дар ҳар шуморааш аз ҳаёти нафарӣ шинохта маводи бештар дарҷ ва дар тарбияи насли ояндасоз мақоми хосаро касб менамояд. муаррифии шахсони муваффақ хонандаи ҷавонро водор месозад, ки ба ҳама гуна шахсон пайравӣ намуда дар оянда ҳамчун инсони комил ба воя расад. дар ин чанд соли хизматаш истеъдоди ӯ, таҷрибаи ӯ то ба ҷое رسیده است که از جانب دولت نیز خدمتش قدردانی شود و با مدل خدمت شایسته قدردانی گردیده است. متنوع، بسیار بهره بخش، بسیار خوشایند بود که فشرده این صحبت البته که در مجله پیام صغد چاپ می شود. ҳадафи қаламкашони маҷалла бо рӯи коровардани чунин мулоқот ҳарчи бештар тарғиб намудани зиндагиномаи шахсони муваффақ дар кору зиндагӣ, намунаи ибрат барои дигарон дониста мешавад. ин тарзи пешниҳоди мавод диққати хонандагонро ба нашри маҷалла бештар ҷалб карда, минбаъд барои муаррифӣ намудани фаъолияти босамари шахсони арзанда имкон фароҳам меорад.